лоиҳаи сохтмони роҳи мошингарди Роғун Обигарм Нуробод идомаи иқдомоти давлату ҳукумати мамлакат ҷиҳати ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон мебошад ва кор дар ин масир аз моҳи июни соли 2021 оғоз гардид. кору амали мутахассисону коргарон ба он равона шудааст ки лоиҳа саривақт ва бо сифати баланд татбиқ шавад. дар ин шабу рӯз корҳои заминӣ аз қолаби бетонгирӣ дароварда мешавад ки вазифаи қолаб корҳои конструктивӣ бетону арматурбофӣ карда мешавад ва қолаб дароварда мешавад. роҳи мошингарди Роғун Обигарм Нуробод барои Тоҷикистон ва минтақа аҳамияти стратегӣ дорад. маблағи умумии лоиҳаи мазкур зиёда аз 4,3 миллиард сомониро ташкил медиҳад ки маблағҳои грантӣ ва қарзҳои имтиёзноки шарикони рушдро дар бар мегирад. лоиҳаи сохтмон ва навсозии роҳи 30 километрро фаро гирифта аз қитъаи Обигарм то таги камарро ташкил медиҳад. айни ҳол мо дар километри 21 роҳи лоиҳавӣ қарор дорем ки дар инҷо даромадгоҳи нақби қарағоҷ мебошад ки дар инҷо кандани сангҳои кӯҳӣ барои оғоз намудани корҳои сохтмонии нақб рафта истодааст. дар лоиҳаи пешбинӣ гардида ба нақша гирифта шудааст 2 миллион тибқи нақша анҷом дода мешаванд. дар қитъаи мазкур тибқи лоиҳа сохтмони 5 пул бо дарозии 387 метр, таҷдиди як пули 93 метра, такядеворҳои оҳану бетонӣ ба дарозии 2938 метр, деворҳои ҳимоявии бетону сангӣ дарозияшон 1986 метр ва 73 қубури обгузар ба дарозии 3300 метр ба нақша гирифта шудааст. ҳамчунин дар ин масир буняк 1610 метр сохта мешавад. дар ин иншоот низ корҳо бо истифода аз техникаю механизмҳои зарурӣ иҷро карда мешаванд. айни замон дар бунёду навсозии ин қитъаи роҳ техникаю механизмҳои замонавӣ истифода гардида зиёда аз 485 нафар коргарон ки бештари онҳоро мутахассисони маҳаллӣ ташкил медиҳанд дар татбиқи ин лоиҳа саҳми арзанда мегузоранд. ба таъкиди муҳандисон дар масири Роғун Обигарм